Салом алейкум, бародаронум, хубе созе, чикал ки медунед ай канал нашуд нархи навои билет аэропорт мешавад Абдулло теҷе. Кадом ки нав омада боша подписатся, комментария, лайк мула беҳтарин мешавад. Хай аэропорт омадед ва бо хостем ки барои шумо як бори дигар нархи навои билета бугем. Душанбе ҳама мақсад хабари набошад ки душанбе мепурсидем ки моҳи август туш омадагиай. Бале моҳи август то охири моҳи августа самолети Somon билеташ дар фурӯш омадагиай ки метавонед то охири моҳ бихаред. Somon в общем рейсош ҳатманӣ намешавад. Наидем мақсад рейсош ки ҳатманӣ шавад. Мешавад ҳолатое ки бегаҳи саҳар дамонад ё ки саҳар бегаҳ дамонад. А так ҳатманӣ намешавад ва нархаш аям 20 боло. Ҳар числошда ҳар хирай ва дафтроши дар 23-24 метавонед ки биёем бигирем ҳамин раст чотоқати ҳолатое мешавад 21 000 мегиранд ҳар хел мегиранд ва ай влукҳо бо арзонтараки ва дар як ҳафта як бора шумо рейси чартериша ай влукҳо рейси прямоишки ваям 19-20 000 нарх навош ва влукҳо аэропорт омадед барам ҷои дихтирхоҳӣ дора. Имна савол метавонед ки дар дигар ҷо бисπоред мешавад. Бале метавонед ки дар дигар ҷо бисπоред беташвиш биёед регистратсиятона бигзаред. Мақсад рейсои Ӯзбекистоно мепурсем. Бале ҳолатҳое мешавад бисёр ҳатманӣ мешавад. Рейсои чартериш, рейсои регулярниш ҳастай Ташкент айдамадед ва рӯзи дастаи 4 рейс Ӯзбекистон Ташкент мепарад. Регулярниш ҳатманӣ намешавад, лекин рейсои чартериш бисёр ҳолатҳое мешавад ки ҳатманӣ мешавад, лекин вақте ки аз тарафи самолёт ҳатманӣ мешид билетҳои шумо возврат мешавад ва регулярниш 7500 боло ай чартериш 5000 боло то 15 августа баромадагиай. В общем сомонаира метавонед ки то охири моҳ бигире. Ӯзбекистон як ҳафта дар рӯзташагӣ бигире уш хубтараки барое ки дам ба дам алишидан мегирад. Дай чикал ки мебинед аэропорт индияи нашуд проверкам 100% беташвиш метавонед ки биёед ва так намегем ки мақсад ай 100% я 10%ша проверка мекунанд аз тариниш дигар тенгай. Хай гапа бисёр намекунем. Ҳаматон паноҳи Аллоҳ бо ягон навигарӣ шава ҳатман шуморо хабардор мекунем.